салом дӯстон, хонаи фурӯшии имрӯзамон дар гардиши фабрика ноҳияи рӯдаке қарор дорад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. Айни замон дар гардиши фабрика қарор дорем. Хонаи фурӯшии имрӯзамон ду хонага мебошад, дар Манамин кӯча ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 8 ошона иборат аст. Хонаи фурӯши мо дар 8 ошонаш ҷойгир мебошад. Резаҳояш хафои биноро нигоҳ мекунанд. Дар якум ошонаш махсус аст. Якта подъезд дорад. Дар 8 ошона қарор дорем дӯстони азиз. Ба тарафи дасти рост мегардем ва Манамин хонаи фурӯшӣ. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 59 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 8 ошона иборат аст. Бино лифт надорад, новостройка мебошад. Хона коробка, монтажи барқ кардагӣ. Нархи хона бошад 255 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед. Ҳозир бошад абзор мекунем хоная. ҳоҷатхонаҳо ҳамон, якум ҳуҷра истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва ошхона дӯстони азиз. Инҷо бошад роҳ рав даромадгоҳ. ҳоҷатхонаҳо ҳамон тамошобинони гиромӣ, ҳамаш бо хишти пухта. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. тирезаҳои хона тарафи хафои биноӣ нигоҳ мекунанд. Дар наздикии хона мактаб аст, боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, масҷид, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград аст. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба сӯи шаҳри Душанбе, ҳам ба сӯи ноҳияи рӯдакӣ транспорт зиёд мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истиқомати дӯстони азиз. ва ин бошад ошхона. Чӣ хеле ки мебинед, ошхона треза дорад. Хона духонагаи пурра мебошад. 59 метри квадратӣ, 8 ошона. Дар фабрика ҷойгир аст. ноҳияи рӯдакӣ, наздики Райкало. Марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор. Худо нигаҳбон.